ассалому алайкум тамошобинони азиз, соза нағзед саломатиҳо хубай. дӯстони азиз, навбори навбатии мо аз даромадгоҳи рақами 12 мешава аз подвалаш ози ворид мегардем. Ман нишон метиҳам шашум қатор даяй обув нишон метиҳам духтаро пойафзолҳои занона боз ҳам распродажа шидагиай нархи арзон. ина бинед бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза. аз дарвоза ки даромаден подвал мешава. мана лестница диден духтаро. ман камераро бардошта наметавонам ки хеле праряда бинем, барое ки иҷода одамо гузашта истиян ҳазор зану мардан мисол намехоҳанд ки дар ютуб бинаншонам. барои ҳаваи духтарако камераро фақат тарафи поён карда нишон метиҳам. хулас нигоҳ кунед, шашум қатор диден. тамошобино, вақтҳои охир ҳамин занҳои мо бисёр вақт менависанд ки ягон ҷо кор тавсия тиҳем, ягон коре боша ки мо дар хона нишаста кор кунем. мисол шароити берун баромадан, шароити ягон корхона рафтан надорем, коре боша ки дар назди фарзандомон бошем гуфта менависанд, мепурсанд дар WhatsApp. хулас духтарако, ман як ширката шумода тавсия метиҳам. ширкати Атомика Рейс ки косметика дора. беҳтарин корай барои занҳое ки мехоҳанд дар хона нишаста кор кунанд. ба шумо як телефон дар кор ҳаст тамом духтарако ва интернет. метавонед дар назди фарзандонтон нишаста кор кунеду дигарорам ба кор даъват кунед. иҷа хариди зиёд надорад. дар 6 моҳ як маротиба мехаред тамом ягон маҳсулоти заруритона. баъдан духтарако хубиш дар чия ки балои шумо намесӯза, аз ваня намеафтӣ, дар 2 ҳафта як маротиба маош мегирӣ. хулас духтарако беҳтарин корай. анами хоҳара ки ман аллакай муваффақ шидагиай дар анамин ширкат нависен бо кора мефаҳмона. маҳсулотҳои ширкат да боша тамоман гап нест духтаро. аз косметика сар карда бо тамоми маҳлулу витаминҳое ки барои саломатии мо дар корай ҳамаи чӣ дора. ҳамаш бори оригинал. духтаро касе кор кардан мехоҳанд охирон қатор мешава. ҳамин ки подвал даромаден охирон қатор шашум қаторай. ҷои апаи маҳваш гӯянд бо нишонтон метиҳам. нишон метиҳам канику чӣ бори новинка омадагиай бо нархош ҳамашама якта ба якта шумода мефаҳмонам. рақамҳои телефоншонам мемонем духтаро. касе да ки мисол доставка дар корай бо хучонда нависен бо пратар худаш мефаҳмонам. хулас духтарако диден охирон қатор шашум қатор мешава. анамин дари тарафта наздик. манамин шашум қаторай. мана марҳамат духтарако ҷои апаи маҳвашай диден. мана якум одам мешава. ана духтаро якчандта новинка омадагиай ина дар ҷои апаи маҳваш бинен барои рӯзои боронӣ аллакай. нархошон чандиянд? мана 220 сомон. каблукдор аст, бе каблук аст. 220 сомон. инаи варианте ки нишон додем дар 2 расветка аз Прада. инам ҳамин нарх. доставка фақат дар душанбе доранд. доставкаш бепул. касоне ки фақат дар дохили душанбе доставка мехоҳанд. марҳамат хоҳишмандо. нависен шона рақамҳои апаи маҳваш дар рӯи экран ҳастай. бо пратар шумода мефаҳмона чизе ки нафаҳмиден. хулас инамуд лори ки бар ин омада. ино чанд сомон? баландош 220 сомон духтарако. ина як варианташ. ана инаш бо дигараш 220 сомон. доставка бепул дар душанбе. мана сиёҳи анам хел замшви баландам ҳастай. мана лори ки мегам бисёриё. на баъд анаи модел омада. ино чанда? ина 220. и тараф ҳамаш 220 я? не, ё уже 250 шидан барои ки ва ё туркиян камтар қимат шид. анаи намудо духтарако 250 сомон шид бори навда. мана доставка бепул духтарако. турки тоза турецки. мана сафедаш аст, сиёҳош аст. анаи намуд модело ҳаст 250 сомонӣ. ана ино чандиян? 180 150. на 180 150 моделои тирамоҳӣ.
мана туфлиёи арӯсӣ ҳархела овардиян 220 сомон. вечерне хулас ино чанде Ино 220. 220 сомон ина диден модела кора духтаро мана хоҳишмандо 220 сомон доставка дар душанбе бепул ина инош чанда инаи бабучко ина инам дошт 200 сомонӣ ана баъд бо иҷода чанда пастако ҳаст и пастако чандай 180. 180 сомон каблукошон пастакай духтарако мана ино ҳаст ино чанд Вайо 200 турецкий. 200 сомон турки мана инамуд чи 200. ишам 200 турецкияям Не, хитой. иш хитояй бори гуанҷо будай мана ино чи хелмсо Вайо 200. 200 сомона инош хулоса духтарако мана диден борошон фақат бори хитою бори туркия мана инаи бабучко чанд штагиай 180. инаи бабучкора духтаро мепирстан 180 сомонӣ шидай мана расветка дора диден рангакои фасон хулоса инаи хеле басанушко ҳаст духтарако ина ино шабинен алакай норкои зимистона омадай ино чанде 200 сомон. 200 сомонӣ мана Арзон мешавад. бо арзон мешида иҷода чанд моделай мана метавонанд ки омада аз пеш бинен ҷояпаи маҳваш баъд инаи моделшам ҳаста и чанд пулай Вай бори гуанҷой ва 130 сомон. 130 сомон бори гуанҷо будай иш баъд инаи вай ҳастай нигиндурако духтаро ино пастаракан ино чанд сумеян Ино 180. Инам Туркия. инам турки буда 180 сомон духтаро мана касе ки мехоҳа биёен бо айпеш бинеда чӣ хушруча моделакш мана ина яхшро ино чанди Инам 180. ина 180 сомонӣ новинко духтаро доставка дар душанбе бепулай ана духтаро апай маҳваш боз распродажа овард барои шумо 100 сомон ҳамаш фасонанд марҳамат аз ино ҳамун дафъаше ки карда будем распродажа ҳамаш тамом шуда буд духтаро ина марҳамат бо як распродажаи дига аз витриноҳо ҳамаша гирифтан ино қимат будан ҳамаша боз 100 сомонӣ кардагиам барои шумо биёен ина рақамошон ҳаст касе доставка мехоҳад дар душанбе доставка мекунанд бепулай доставкашон касе ки мисол омадан мехоҳанд биёен бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза 6 қатор охирон қатор мешавад подвал мана диден ина ҳаминояма ҳаминоям духтаро и лайкиё қимат будан ҳозир распродажа да 100 сомон мана дер накунен хоҳишмандо боварӣ дорам ки ҳама шумода маъқул мешавад зеро ки ҳам сифатшон хубай ҳам ваёшон хушрӯвай моддаошон фасоношон аҷоиботай аи тараф чанд сумай Тарафам маркай 100 сомон. ана и тарафам ҳамихел 200. ина духтаро инами тарафам кадомиша мегирен 100 сомонӣ кардагиан инош неа ина ин лайкиёшон 200 сомон Лайк 200 иё 100 сомон. ина ино 200 ина инош 100 сомӣ духтаро 80 сомон. хулоса ина 100 сомон ҳамаш ина ин духтарако ира чанд гуфтен 80 сомон ин сабукако ина биёен ҷои апай маҳваш буд як бори дига хитон бинен афшаам 100 сомон ина афшо медонен ки афша чихе хушрӯвай качестваш и чанд буд Иам 100 сомон. ошам 100 сомон хулоса мана аҷоибот хушрӯ Кожня. мана 100 сомон аҷоибот фасон ана духтарако ина инора платформаи пешошон маҳкама бинед ё чанде Ино 170 сомон. 170 сомон ана платформа Бо савдо мешавад. каседа дар корай биёен бо айпеш бинед Мана иёш 220 сомон. Иём новинка. 220 марҳамат эшам хушрӯча Сиёшам ҳаст. духтарако ҳамаш фасонан ҳамаш хоҳишмандо метавонед бо биёен аз пеш борошона бинен бори
зимистонаям мебиёи як дурустпаса. дидем чиқа бораи хушрӯ дорам. як бор дигар такрор мекунам, ин навор аз бозори Корвонай, тарафи Тилло бозор, 12-ум дарвоза, такхона, яъне подвал, 6-ум қатор, охирон қатор мешава. саршавии навордама тарзи ҳамҷа омаданша нишон додагим навор карда. марҳамат, касе наёфт, бо апаи маҳважда хитшонда нависен ё занг занен, мефаҳмонанд туна.